инами видеора то охира тамошо ки ин телефоно гарени падаркаш бисора. Инами телефонча бо як плюси дига дора ки нисбат ба дигар телефоно фарқ мекунад. Плюсаш медонед че? 6000 ампер батареяша. барои бозиҳои бақувват Free Fire, PUBG бо ягон бозии бақувват боша медонӣ чӣ падарка дора ин телефон. Биё инҷа нишонат метам. Нигоҳ ки бародар, якта кулере ки телефонта ях мегардона, кнопка барои бозӣ кардан атака патака парондан да чихе удобнияй, бо болои вайш бо яктаи дига як пар перчатки падарка дода мешавад барои одамои бозингар. Агар ки мисол ту бозингар набошӣ бигӯӣ ки не ама PUBG бозӣ намекунам, мо шумода якта наушники биқаи падаркатон метаҳем безпроводное ки гап занидам овозаш созай, музикадам 100%. Нархи ҳамин телефончаҳоро фаҳмиданӣ? Просто як видео нишонат метам, худат прекрасно нигоҳ кун. Чӣ хеле ки дидаси, ина нархи ки ҳамин телефон дар дига магазино чанд сум места. Нархи мо ба ками 6-7 арзонтар ай нисбат ба ҳамин нарх. барои закази ин телефонҳо шумо дар комментария нарх пархи ягон чӣ наменависем. Просто мо дар таги ҳамин видео номери телефон мемонем. барое ки Instagram безеб кор кардасай, шумо дар WhatsApp мо муроҷиат мекунед. Доставкам дорем. почта қати равон мекунем, курьер қати то пеши метроро дуруни Москва дар равон мекунем, дар коша такси қатиам. ва плюси калониш дар чае ки мо Тоҷикистон равон мекунем.